ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешина UFC дар ду вазн Конор Макгрегор зидди чемпиони вазни миёнаи ҳозира Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. Ман аниқ барои камарбанди вазни миёна ҷангидан мехоҳам, то ин ки дар се вазн чемпион шавам. Ин муҳорибаи хуб мешавад, чапдаст зидди чапдаст. Ислам натиҷаи хуб нишон дод. Бояд ҳақиқатро гап занем. Ӯ далерии худро нишон дод вақте ки ба вазни миёна баромад. Ман бесаброна ин муҳорибаро интизорам. Мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Макгрегор. Ногуфта намонад ки Конор Макгрегор дар вазни ним сабук 66 кг ва дар вазни сабук 70 кг чемпион буд ва акнун ӯ барои худ мақсад гузоштааст ки дар вазни 77 кг чемпион шавад. Бояд қайд кард ки то ҳол ягон ҷангори UFC дар се вазн чемпион шудагӣ нест. Ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. Топови ҷангори вазни ним вазнини ACA Фаридун Одилов баъди бохти худ дар муҳориба зидди Элмар Гасанов аввалин фикрҳои худро баён кард. Алҳамдулилло, боз як маротибаи дигар алҳамдулилло, ман дар хостаи Аллоҳ ранҷида наметонам. Чизе ки дар тақдир навишта шудааст ва бояд ки рух медод қабул мекунам. Баъди ғалаба мо хурсандӣ мекунем, шод мешавем, лекин ин зиндагӣ аст ва зиндагӣ ин мубориза аст ки дар он бояд мубориза барӣ. Дар ҷавонӣ ман шояд ба монанди баъзе бадбинон ки ҳар гуна суханҳо менависанд қабул карда фикр мекардам, аммо ман боз як маротибаи дигар алҳамдулилло мегӯм. Тоҷикон як матал доранд ки доимо модарам ба ман онро ёдрасон мекунад. 15 рӯз моҳ рӯшану 15 рӯзаш сиёҳ. Ҳамаи онҳое ки суханҳои хуб навишта дастгирӣ мекунем баракалло, ҳамаатонро ба оғӯш мегирам, навиштааст Одилов. Хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов дар турнири ACA 197 дар муҳориба зидди Элмар Гасанов бо қарори доварон мағлуб шуд. Шаби гузашта корди доварони муҳорибаи Муҳаммад Наимов ва Майрон Сантос баромад ки ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва чӣ гуне ки мебинед Сантос якум ва дуюм раундро гирифта буд ва агар ки муҳориба то қарори доварон мерафт, пас ҳатто дар ҳамон ҳолат ҳам Майрон Сантос пирӯз мешуд, лекин ӯ ин муҳорибаро то қарори доварон набурд ва биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Вақте ки ман зарбаи дасти рости худро ба ӯ расонидум, ман фаҳмидум ки ба ҳамин муҳориба ба анҷом расид, лекин ҳамзамон ман худро манъ кардан намехостум. Чунки дар якум раунд ман ба ӯ зарбаи хуб зада тавонистум, аммо ӯ худро барқарор карда тавонист. Барои ҳамин дар сеюм раунд ман қарор баровардам ки ба ӯ иҷозат намедиҳам ки худро барқарор кунад. Аз ҳамин сабаб кори худро то ба охир ба анҷом расонидум, гуфтааст Сантос. Хотиррасон мекунем ки Майрон Сантос дар сеюм раунд бо зарбаи сахти дасти рости худ Наимовро аз пой афтонид ва баъд дар замин боз як-ду зарбаи иловагӣ зад ки довар маҷбур шуд ки муҳорибаро манъ кунад. Ҳамин тариқ Майрон Сантос бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда рекорди худро 17-1 кард. Ана барои Муҳаммад Наимов бошад ин дуюм бохт дар ташкилоти UFC шуд ва акнун рекорди касбии ӯ аз 13 ғалаба ва 4 бохт иборат аст. Ана дар UFC бошад рекорди ӯ 5 ғалаба ва 2 бохт аст. Ва ногуфта намонад ки ҳар ду бохтҳои Муҳаммад Наимов фаврӣ буданд, як бохт бо тариқи усул ва дуюм бохт бо тариқи нокаути техникӣ. Акнун умедвор мешавем ки Муҳаммад Наимов хатогиҳои худро ислоҳ карда боз ҳам бақувваттар бармегардад ва мо ба ӯ муваффақият орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.